салом ба ҳама бародароне ки тоҷикистонро дӯст медорад. Салом ба ҳама нафароне ки ғармро дӯст медорад. ҳар кас ки аз ноҳияи Рашт аст ё ки ноҳияи Раштро дӯст медорад, яъне шаҳраки ғармро, марҳамат наворро то охира тамошо кунед. Ва ду канале аст ки барои ба навор гирифтани ноҳияи Рашт моро дастгирӣ кардан. Шумо ҳам албатта даромада дар описания силкаҳои каналшон ҳаст, дастгирӣ кунед. Шумо ҳам бародаро меҳнат кардан ин видеоро пешкаши шумо мекунем. Марҳамат, видеоро то охир тамошо кунед. дӯстони азиз, ин ду канале аст ки маро дастгирӣ карданд барои ба навор овардани ноҳияи Рашт, яъне шаҳраки ғарм. аз шумо эҳтиромна хоҳиш карда мешавад ки даромада подписатсия кунед. силкааш дар описанияи видео. бармашом атри гулояд ҳар замон, ҳамсадои булбул ояд ҳар замон. бармашом атри гул ояд ҳар замон, ҳамсадои булбул ояд ҳар замон. ин ҳама дар ин диёри номдор, тоҷикистон ном дорад ин диёр. ин ҳама дар ин диёри номдор, тоҷикистон ном дорад ин диёр. ҳам забону ҳам дили ҳам дигаранд, одамон боғи муҳаббат парваранд. ҳам забону ҳам дили ҳам дигаранд, одамон боғи муҳаббат парваранд. боиси авҷу барори кишваранд, муждаи шодӣ ба дилҳо оваранд. боиси авҷу барори кишваранд, муждаи шодӣ ба дилҳо оваранд. ин ҳама дар ин диёри номдор, тоҷикистон ном дорад ин диёр. ҳар кишоварзаш ба ҳикмат мерасад, ҳар ҳунармандаш ба шӯҳрат мерасад. ҳар кишоварзаш ба ҳикмат мерасад, ҳар ҳунармандаш ба шӯҳрат мерасад. аз саодатҳо саодат мерасад, тоҷионро тоҷи давлат мерасад. аз саодатҳо саодат мерасад, тоҷионро тоҷи давлат мерасад. ин ҳама дар ин диёри номдор, тоҷикистон ном дорад ин диёр. ин ҳама дар ин диёри номдор, тоҷикистон ном дорад ин диёр. ин ҳама дар ин диёри номдор, тоҷикистон ном дорад ин диёр. ин ҳама дар ин диёри номдор, тоҷикистон ном дорад ин диёр. ин ҳама дар ин диёри номдор, тоҷикистон ном дорад. дӯстони азиз, ин ду канале аст ки маро дастгирӣ карданд барои ба навор овардани ноҳияи Рашт, яъне шаҳраки ғарм. аз шумо эҳтиромна хоҳиш карда мешавад ки даромада подписатсия кунед. силкааш дар описанияи видео. одамӣ, эй одамӣ, пайванди фардои агар, дар замин оё қадам дониста мемонӣ магар. ҳар қадар бошӣ ту дорову ғанӣ дар ин ҷаҳон, оқибат
جایت زمین است تو نمیدانی مگر. هر کلانی را بدیدی با سلام پیشواز گیر، چون سلام قرض است بر آدم نمیدانی مگر. بر کسی افتاده حتما دستیاری کن دراز، این عمل بی حد ثواب باشد نمیدانی مگر. در کدام حالت که باشی دایما خاکسار باش، خاکساری زیب مردان است نمیدانی مگر. گر نداری مال و زر در زندگی شکرانه کن، رزق هر آدم خدا بدهد نمیدانی مگر. گر کسی چیزی بگوید بر کسی دیگر مگوی، این سخنچینی گناه است تو نمیدانی مگر. از برای کاری دوستی خود دو چند خرسند باش،